Алейкум бардор ну ма субҳона ай шаҳри Қурғунтепаем кӯчаи баҳордай бардору магазинман ном субҳон шаҳри Қурғунтепа кӯчаи баҳордай бардору магазинмон кадон бардор ай шаҳри Душанбе ай шаҳри Ваҳдат бардору телефон бутем болоштумтен айраи дур бардору занг мезанем бардору апау хоҳару мақсад алишида мақсад ай пеш гам мезанем шаҳри Қурғунтепа ме ай Душанбе 30 метри то Қирғара меоз ра лезваш дагела ҳам қара рижис дага ки 45 минут Қирға намераси бардору будем камада 50 сакине 50 та айфоны гизала айфоны бақват овардагим барашка лайка бизанана лайка амар монен раум лайка бизанана раум лайка ҳоҷи биҷиқан лайка биҷиқан гам нест раҳмат раум беби бачаҳо будре лайкора бизане 50 та айфоны бақват гирифтагим S21 S23 S23 лобохи телефона бардора дорем магазин мо шаҳри Қурғунтепа кӯчаи бордай барду алиш болоштум телефони сӯхтагӣ шикастагӣ вайрона сӯхтагиро биёред ман қабул мекунам болоштум те телефоне пачка то метум бардоро нав камакак бекоштум гуфтум я видеочаи гизала кунам ай мардим тикток бенивояд бардоро минадорам ки и камара дастгирӣ мекунед ҳаматунда бардоро раҳмати калон ман шуморо чӣ гуфтам ин мардими тикток дар ютубам канал дорум дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед бардоро дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа дар ютуб бизанед бардоро ютубдан бақват телефони зур гирифтагим бардоро як канали дига ҳам мекунам кадои мақсад бардоро хона хариданиян канали савдотиҷа бизанед хонаҳои зурай арзонае дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ савдотиҷа бизанед ютубдан бардоро хонаҳои арзон партофтагим бидорем бардоро лайкҳоро бизанед видеои нав мекунем шумо намия дар паноҳи худо бошем бардоро.